салому алайкум бародарои азиз, тамошобинои муҳтарам, халқи тоҷик, ҳама каса зиндаву саломату хона обод бошед. Ва чанд рӯз видео набуд, рости гап дар канал кору камтар бисёр буданд, найсарту бегара кор кай ҳама медонем узе ин аз бо темболи ҳамин дури мошин даем то адрес рафтана гуфтим аз ёмкача кунам. Мақсади ягон рекол нестае, сӯси ягон чиз нестае, просто як хушхабаре бародарои азиз ки насиб боша мо дар шаҳри Санкт Петербург ёки Питер мегӯем кино сёмка карданием. Аллакай ҳастай ако спонсоро ҳама 100%, камера, офис ҳама 100%. Як проблемае ки мо да актёр намерасам. Рости гап бисёр парсидан вақте ки шумо омадем шумиха бисёр шид ки кино чӣ, кинои Мирзо чӣ, махраҷ ба кино чӣ мешавад, кино бету безеб туҳфа гузор карда будем ҷонон да ки ҷои ҳами шумиха ҳама амиро ба назар гирифта ва хулоса омадем ки ҳаминҷа кинои Мирзоро давом диҳем. Аки поли кинои Мирзо не мақсад ранги ҳам кино типа прикол мешавад, не ки ҳаёти чизош бисёр ҳаёти чизош бисёр мешавад. Баъд дар ҳаминҷа мақсад давом метем, номаш дигар чӣ мешавад киноро. Ба ҳамин хотир бародарои азиз камтар маълумот медиҳем ки мо да актёр дар кораи 22 сола боло ҳамин бачаку бузбала бошам мақсад ролҳои чида дар коранд ҳамин ролҳои даридани сусида шӯхӣ мекунем. баъд як чизи дигаре бародарои азиз ки кинои мо ҳозираш давоилик надора. Хеле ки дар кинои Мирзо ма 3 моҳи аввал беоилик кор кардаги будем. Моҳи апрел сар шид, март, июн ба июлда оилик гирифтам бояд 180 сомон ямоҳаш. ин киноро ҳам ҳозираш даг дита адам оилик намешавад бародарои азиз, то просмотрош созшиданам, то тамошобини хича пайдо карданам, то спонсор ёфтанам, то дар XBet фурӯхтанам, то ягон инҷа бо спонсоро бисёр ягон магазин, ягон кафеа реклама мекунем, ягон таксиро реклама мекунем. Ҳаминҷа чӣ мешавад, як дета ду моҳ беоилик мешавад. Касе хоҳишманд агар хоҳиши актёрӣ дора, завқ дора ки дар ягон кино иштирок кунад ва сумша ба назар намегирад ки беоилик метиҳанд наметиҳанд, марамат ма ссилкаи канале ки кино мондаам канал мебурам мемонам, ссилкаша гараж теҷи ном дора ва баъд дар поён описания ва дар комментария номрои як кара мемонам, номрои ватсапшай занг назанем бародарои азиз, илтимос ҳамира хушу аҳамияти всё занг назанем, короче дар ватсапаш нависем ки ака мо дар Питерем ва мехоҳем ки дар кино иштирок кунем ва қатъиян ячи дар корае ки бояд рӯзои шанбею якшанбе бекор бошем ки сёмкаи кино рӯзои шанбе якшанбе мешавад. Всё шанбе якшанбе мешавад. барои ҳамқа бояд шанбе якшанбе бекор бошем. ҳамин қадар хушхабар доштам бародарои азиз, кино сёмка мекунем маҳдуш мешавад ва ҳатман бояд дар Питер бошем. мо аз Питер берӣ намерем ягон сёмка, фақат дар Питер. Саломату хонаободу зинда бошем бародарои азиз. дар ҳамин номрои поён дар ватсап нависем. касе агар хоҳиши дар кино иштирок карданам дорад, обод бошен, мо дар ҷои коре.